накард ва боз ҳам аз нав ҳаракатҳояшон идома меёбад. ва акнун умед ба ана ҳамин чеҳра ва Эмомалӣ Нуралӣ аст дар рӯзи аввали гранд-слами Тошканд. дигар варзишгарони мо аллакай ҷамъбаст карданд мусобиқаро. Мадина Қурбонзода дар вазни то 52 килограмм, Кан Александра дар вазни 57 килограмм, инчунин Ёнибонувон Аҳлия Муъминова дар вазни то 48 килограмм ва ду чеҳраи дигар Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар ана ҳамин вазн ва Обиҷебов дар вазни то 66 килограмм дар рақобатҳои аввалини худ аз рақибони хеш ноком шуданд ва барояшон ин мусобиқа бидуни натиҷа ба анҷом расид. ва акнун Меҳрзод бо Эмомалӣ Нуралӣ дар пайи ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ кӯшишҳоро идома дода истоданд ва имконият ҳам доранд ки дар зинаҳои ифтихорӣ дар ҷойҳои ифтихорӣ қарор гиранд. кӯшишҳо идома дорад. Суфиев талош карда истодааст ки имтиёз бигирад аз рақиб ҳарчи зудтар ва пешсафҳам шавад. инҷо як ҳаракатро Аҳмад Юсифов ҳам мехост ки анҷом бидиҳад. кӯшиш аз ҷониби ҷудокори Озарӣ ва Меҳрзод хело ҳам хуб эҳсос кард рақибро ва нагузошт ки ба ҳадафи дар пеш гузоштааш рақиб бирасад. ҳолати кор дар замин идома дорад. Суфиев ба хотири пойро берун кардан ва рақибро дар ҳолати ба тахта пӯш нигоҳ доштан андаке кӯшиш кард ва доварбоно ҳам ишора кард ки рақобаташон аз нав идома ёбад. дар марҳилаи чаҳор якниҳои вазни то 66 килограмм бошад. ҷудокори кишвари мо Эмомалӣ Нуралӣ бо Ҳаттори Шинсей Ҳаттори ҷопонӣ баъд аз чанд лаҳза озмоӣ мекунад. дақиқаи охири озмоӣ то ҳол муваффақ нашуданд. аз ҳар дуи ин ҷуфт барои ба даст овардани имтиёз ҳаракат аз ҷониби Суфиев ва ӯро мебояд ки дар ин гуна ҳолатҳо ҳушёр ҳам бошад. камфаъоли Юсифовро ба инобат гирифт довар барояш шидои аввалро нишон дод. баъд аз он ки барояш шидо нишон доданд бобинед ки самти корро дигар мекунад, фишороварияш бештар мешавад. вале Меҳрзод ин ҳолатҳоро бояд ки ба дурустӣ пушти сар намояд. ҳолати кор дар замин. Суфиев хело ҳам наздик аст, вале довар ишора мекунад ки вақти асосӣ ба анҷом расид. хело ҳам фурсати хуб буд барои Суфиев ва акнун дар Голден Скоп сабқатро идома медиҳанд.
талошо барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ. Софиев ҳаракат мекунад. камроншоҳи Сопирён ҳам барояш ишора мекунад ки ҳамин гуна бояд идома диҳад. кораш хуб аст. боз ҳам дар ҳолати кор дар замин ҳаракатҳоро идома медиҳанд. Софиев онқадар таваҷҷӯҳ накард ва акнун аз ҳолати росто боз талошҳои ҳарду идома меёбад. тариқи тамои наге меҳрзод Софиев инҷо ба хотири иҷро кардани усул ҳам як ҳаракат кард ва рақиб ҳам хело ҳам хуб ин ҳолатро эҳсос намуд ва нагузошт ки меҳрзод муваффақ шавад ва сад афсус инҷо аҳмад Юсифов имтиёз гирифт, имтиёзи комили по нишон доданд ва ғолибиятро ба даст меораду ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ ба фоидаи Юсифов ба анҷом расид. Ба марҳилаи нимниҳоӣ рафт ва меҳрзод Софиев бошад дар марҳилаи тасаллубахш рақобатро идома медиҳад. ҳамоно умед ҳаст барои ба даст овардани нишони биринҷӣ аз меҳрзод Софиев.